Зулфия! Ҳози бес ман Зулфияра нишонат метам, ҳози бес. Акай Комил! О, акай Комил! Акай Комил! Э, акай Комил! Акай Комил! Лабай, лабай, биё. Чия? Биё янга, биё. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Биё янга, биё. Биё хона биё, биё. Майли, раҳмати калон, акаҷон. Тинҷи ба биё, биё хона биё. Оҳо, тинҷи. Акаҷон, ака бахшиш ки дари хонатон омадам. Не, майлиш, майлиш. Омадим як чи пурсиданӣ будум танка. Майлиш, майлиш. Ака, ами сади фақат кати хитай ҷурай наздики хитай ака. О, ҷурамай. Гуфтум як чи пурсим та акаҷон. Майлиш, майлиш. Ҳамин шаб акаҷон то саҳара фақат Зулфия гуфтай, Зулфия гуфтай, биё ачоқит кунам, биё мучакит кунам. Ҳамин дилам дур рафтеста, мегӯм ягом арӯз парӯз наёфта боша. Э, не. Инам хеле шида ака. Оли бай, хоб хеста кохи. Э, акай Комил, аҷоиб гап мезанӣ. Як хеле кардане кардумш ки ӯ ба фикрам дига айҷош хеста наметонад. Ине ба ҳами авиакассаи Шаҳноза даромада дар ватсапш нависа, ака кори шуморо ҳал мекунад ака. Ба мара барвақт биги чӣ мекунам? Тамоми намуди билетҳо арзон. Шумо ҳам дӯстони азиз аз хона набаромада ба ватсапи анами Шаҳноза нависта ба шумо билетҳои арзон дастрас менамояд. Куҷо шиди духтар? Як соат шид ман ҳамҷа ҳамаро нигоҳ дорум. Пеш вай рафтан дар кор охи, бо вай уҷа нигоҳ дора. Ман местам ҳамин шуморо ждат кара иҷа. Сади созӣ. Салом алейкум. Саломатият Нағз хубай, Комил тинҷа, ҷон. аввалот хубай, насиб Раҳмат, созай, ҳама нағз тинҷа. созӣ, тинҷа. Аба ҷам телефонта кам кам вардор охи занг задан охи. Рости ка безук думон дига, дига ҳам телефонам намешавад. Ман медонам барои чи безук дамондай охи. Хай ҳами ҳами кора та гуфтӣ ки ҳам духтар мада маъқулай, ҳам духтара ман шумо да гирифтам туғрӣ кардам. Ё не? Баиндиро шидам, ҳамиҷа гунаҳгор шидам. Бо мехези ин рӯзи духтара фаҳм кардай, бо дига каса меган гирифтеси, зан гирифтеси меган. Охай марам дилум месӯза ки 4 сол хитиш гаштам охи. Иҷа ман гунаҳгор нестам ку. Унам о то чам охи гирифтам мара дига каса додеса охи. Чико кунам хайна? Хай намеш камер ту бифаҳмониша, Комил ҷон. Ана мура худат мефаҳмони ака. Мара дига қуш нака ягон байнда, ягон гап корда мара қуш нака. Э, Ам э, ана омад. ана ана ки омадеса боша. Э, Комил ҷон, бесебе худат гавзан илтимос. Мара ҳами байнда дига қуш нака ака, ҳамаша худат бифаҳмон ки ҳам хел отаочам дига каса мара додесиян. Духтара дурӯғ нагу, ман рафтам, хай мара дига қуш нака. Э, Комил ҷон. Э, Як тишай Саъди ҷонам, як ташай худам. Ассалом. Салом. Чӣ хебе настроени қавқот пеш бинит омада? Ҳечи не. Ӯ ҳеч не, не. Кай ками ягон чӣ шава, баъд ту бе настроени мешӣ. Бишин мефаҳмонам. Не, вая бо бихам ба мешинам. Хай бишин хи мефаҳмонам. Бихан? Хай я бор бихан? Ту да гловато. Раҳмат. Не шайма. Бишин, бишин. О, ака ку гавза? Медонӣ Ганҷина? Бехафагӣ? Намедонам, ман медонистам. Худо мегуфт. Ман очам дига казда додесай. Ғарз ман ки мегира? Бом шӯхиёт бемаънитай. Бемаъне не, ман икрат ҷиддӣ гуфтесам, серьёзно гуфтесам. Любит, не любит. Ман очам дига казда додестай. Тамом ба салом. Барои ҳамон ман настроениям нест. Аниқ? Аниқ. Баъди 4 сол гаштагӣ ман чӣ меша? Хака ман намедонам дига. Чӣ хел гаштем, нагаштем, 4 сол гаштем, 3 сол гаштем. Ман тара серьёзно гуфтесам Ганҷина. Э, биё дурӯғ нагӯ. Дурӯғ не, рост. Хай ман чӣ кор кунам? Хай дасти ман ҳеҷ кор намеояд дига. Хай биё бигрезем ду кас. Куҷо мегрезем? Ҳама границаҳо маҳкама ба меди ҳама коронавирус. Э? На самолёт мепара, на вертолёт мепара, на мошин мера, на мошин мея. Э? Ба ваъда додагӣ чӣ меша? Хай падару модару маро дига кас додесам, ман туро фаҳмондесам ку. Агар ту мара нагирӣ ку, ман мерам хума мекушам, фаҳмидӣ? Е ганҷина, е кор накохи, хума мекушам, уболай худ кушӣ. Не мерам мекушам хума, тамом. Хай мекушӣ, бира бикуш. Мада чӣ? Оли ту шӯхӣ фаҳмидастӣ? Бира бикуш, забги бидай хума мекушам. Шӯхӣ фаҳмидастӣ, а? Хай на би ман мерам хума мекушам. Ба бира бикуш. Зиқ шидим аку. Хума мекушам, фаҳмидӣ, а? Зан мегирӣ? Хай. Чӣ механдӣ? Ҷон ширинай. Хум мекушум, хум мекушум. Накушти хитохи. Ба ме доркашим халду, қариб мемурду. Ту доимам хеле мардад. Ма гап питра мегим, та ҳамин гапҳои мара нагирифтӣ. Баъз накай та фикри ман? Як гапа гуфтанта гӯш кун. Ин ҳамин гап ята. Ё дерождани апата мерай, ё ки туи холата. Яташда. Оли авлодои худат боша, ҳар душта мерай. Хаб кун. Хаб кун. Баъз кадай та фикри ман. Ка. Ту мактаб нарафтаӣ? Омадам, ай мактаб омадам. Чӣ анга сӯзи тинҷи? Хай омадӣ хона бидро, дари қадира нашӣ. Хона метарсам бидурам, хона да метарсам бидурам. Чӣ ба? На хона дуромадам, да хона ҳамихи тарақ парақай, ҳамихи тарақ парақай тарсидам, бери да шиштам ҳамихи, ҳамихи ҷада. Ту дарвозаро маҳкам накардӣ? Мардак ҳама чира маҳкам кардам, бар дуромадам. Ба тагиш ба фикрам дуромадаган, таги дарвоза қиди ҳамихи хуруб хуруб ҳамихи тарсидам. Чарақ парақ, тарақ парақай, тарақ парақай, чарақ парақай. Иҷа чӣ гапе ҳаст? Ҳастай. Иҷа чӣ гапе ҳаст? Оста бенайди, ма гап назан яки. Тамом. Бир бир ман метарсам. Гӯш кунед мана. Гӯш кунед ки иҷа бисёрӣ бидиҳам ба фикрам. Гӯш кун. Ту ман иҷа мерай, я лапуткара мегирӣ, миёй, фаҳмидӣ? Дар дастат ба қабақ хӯад. Ту якта якта ма мерамай дуру. Гӯш кун мана. Гӯш кун. Якта якта мерамай дуру. Айдаи туризам мепатомшон. Ту ҳисоб кун ку чандтан. Фаҳмидӣ? Шит. Ҳамҷа бест. Як. Оли бе ҳисоб накун. Ин мая.